тавзеҳот дар бораи сафарҳои дуҷонибаи шаҳрвандон тавассути гузаргоҳҳои сарҳадии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷумҳурии Узбекистон. дар чаҳорчӯбаи сафари давлатии президенти ҷумҳурии Узбекистон Шавкат Мирзиёев ба ҷумҳурии Тоҷикистон ки рӯзҳои 9 ва 10 марти соли 2018 сурат гирифт, созишномаи байни ҳукуматӣ оид ба сафарҳои мутақобилаи шаҳрвандон ки буду боши бераводиди шаҳрвандони ду кишварро ба муддати 30 рӯз пешбинӣ мекунад, ба имзо расид. шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон метавонанд дар арафаи иди Наврӯз ва Минбаъд тавассути гузаргоҳҳои сарҳадии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷумҳурии Узбекистон сарҳади давлатиро бо ҳуҷҷатҳои зерин убур намоянд. 1. Шиносномаи дипломатии ҷумҳурии Тоҷикистон намунаи биометрӣ. 2. Шиносномаи дипломатии ҷумҳурии Тоҷикистон то 1 феврали соли 2022. 3. Шиносномаи хизматии ҷумҳурии Тоҷикистон намунаи биометрӣ. 4. Шиносномаи хизматии ҷумҳурии Тоҷикистон то 1 феврали соли 2022. 5. Шиносномаи хориҷии умумии шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон намунаи биометрӣ. 6. Шиносномаи хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон то 1 феврали соли 2022. 7. Шаҳодатнома барои бозгашт ба ҷумҳурии Тоҷикистон. ҳамчунин ба маълумот мерасонем ки дар сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷумҳурии Узбекистон гузаргоҳҳои сарҳадии ҷонибҳо аз рӯи реҷаи зерин фаъолият менамоянд. гузаргоҳҳои автомобилӣ. 1. Патар, ноҳияи Конибодоми вилояти Суғди ҷумҳурии Тоҷикистон. Андархон, ноҳияи бешарқии ҷумҳурии Узбекистон, байналмилалӣ бо низоми кории шабонарӯзӣ. 2. Фотеҳобод, ноҳияи Мастчоҳи вилояти Суғди ҷумҳурии Тоҷикистон. Ойбек, ноҳияи Бекободи вилояти Тошкенти ҷумҳурии Узбекистон, байналмилалӣ бо низоми кории шабонарӯзӣ. 3. Саразм, шаҳри Панҷакенти вилояти Суғди ҷумҳурии Тоҷикистон. Ҷартепа, ноҳияи Ургути вилояти Самарқанди ҷумҳурии Узбекистон, байналмилалӣ бо низоми кории шабонарӯзӣ. 4. Дӯстӣ, шаҳри Турсунзода, саросиёи ноҳияи Узуни вилояти Саросиёи ҷумҳурии Узбекистон, байналмилалӣ бо низоми кории шабонарӯзӣ. 5. Айвоч, ноҳияи шаҳри Туси вилояти Хатлони ҷумҳурии Тоҷикистон. Гулбаҳор, ноҳияи Термизи вилояти Сурхандарёи ҷумҳурии Узбекистон, байналмилалӣ бо низоми кории шабонарӯзӣ. 6. Равот, ноҳияи Конибодоми вилояти Суғди ҷумҳурии Тоҷикистон. Равот, ноҳияи бешариқи вилояти Фарғонаи ҷумҳурии Узбекистон, дуҷониба бо низоми кории рӯзона. 7. Навбунёд, ноҳияи Ашти вилояти Суғди ҷумҳурии Тоҷикистон. Пап, ноҳияи Папи вилояти Намангони ҷумҳурии Узбекистон, дуҷониба бо низоми кории рӯзона. 8. Пуштегермон, ноҳияи Спетамени вилояти Суғди ҷумҳурии Тоҷикистон. Платина, ноҳияи Бекободи вилояти Тошкенти ҷумҳурии Узбекистон, дуҷониба бо низоми кории рӯзона. 9. Зафаробод, ноҳияи Зафарободи вилояти Суғди ҷумҳурии Тоҷикистон. Хавостобод, ноҳияи Хавости вилояти Сирдарёи ҷумҳурии Узбекистон, дуҷониба бо низоми кории рӯзона. 10. Ҳаштяк, ноҳияи Спетамени вилояти Суғди ҷумҳурии Тоҷикистон. Хавостобод, ноҳияи Хавости вилояти Сирдарёи ҷумҳурии Узбекистон, дуҷониба бо низоми кории рӯзона. 11. Хаботак, ноҳияи Зафарободи вилояти Суғди ҷумҳурии Тоҷикистон. Учтурғон, ноҳияи Заамини вилояти Чиззахи ҷумҳурии Узбекистон, дуҷониба бо низоми кории рӯзона. 12. Уротепа, ноҳияи Истаравшани вилояти Суғди ҷумҳурии Тоҷикистон. Қушкент, ноҳияи Заамини вилояти Ҷиззахи ҷумҳурии Узбекистон, дуҷониба бо низоми кории рӯзона. гузаргоҳҳои роҳи оҳан. 13. Нов, ноҳияи Спитамени вилояти Суғди ҷумҳурии Тоҷикистон. Бекобод, ноҳияи Бекободи ҷумҳурии Узбекистон, байналмилалӣ бо низоми кории шабонарӯзӣ. 14. Истиқлол, ноҳияи Конибодоми вилояти Суғди ҷумҳурии Тоҷикистон. Андархон, ноҳияи бешариқи ҷумҳурии Узбекистон, байналмилалӣ бо низоми кории шабонарӯзӣ. 15. Пахтаобод, шаҳри Турсунзода. Узун, ноҳияи Деҳнави ҷумҳурии Узбекистон, байналмилалӣ бо низоми кории шабонарӯзӣ. 16. Хошадӣ, ноҳияи шаҳри Туси вилояти Хатлони ҷумҳурии Тоҷикистон. Амузанг, ноҳияи Термизи ҷумҳурии Узбекистон, байналмилалӣ бо низоми